нархи билет $5000 қимат дастнорас аз кай арзон мешавад? барои гражданин кадом ҳуҷҷатҳо лозимаи пешакӣ раванд? рӯзҳои наздик роҳҳои заминӣ кушода карда шаванд. Оё мехоҳӣ риши худро зиёд намоӣ? Ё мехоҳӣ мӯи сар аз рехтан монад? Ё мехоҳӣ доғҳои сафеди баданро нест намоӣ? Ва ё мехоҳӣ худро фарбе ё хароб кунӣ? Пас ба шумо софсавдоро тавсия медиҳем. Ва ё шахсоне мехоҳанд ҳиҷома кунанд, ё равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунанд ва ё капсулаи алҳадая ба софсавдо муроҷиат намоед. Доруҳо доставка низ карда мешаванд. Рақамҳо дар рӯи экран. аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, тахфиф дорад. Бо софсавдо бошед. Офиси софсавдо дар Питер ва Москва. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷа. навори имрӯзаи мо саволҳое ки ба мо равон кардагем ба саволотон ҷавоб мегардонем ва пеш аз хондани комментарияҳо мо як хабара ба шумо расонданем ба ҳама нафарҳое ки дар Турсия қарор доранд хотиррасон карданем ё шахсиятҳое ки саволҳо пешниҳод мекарданд через Турсия ба Россия равем ё ки мешава ё намешава ва мо дар чанд барномаҳои худмон қайд карда будем ки ҳукумати Федератсияи Россия бо Турсия парвозҳои худро то 15 июн баста кардагиай, манъ кардагиай ва бо хабарҳои ба даст овардаи мо бо хабарҳои нав чандин шахсиятҳое ки дар Турсия қарор доштанд ба мо ҳам суҳбат шиданд ва ҳам тамос шиданд, қайд карданд ки мо ҳамин чизоро дар барнома бигем то шахсиятҳое ки дар Турсия қарор доранд чипта харидорӣ накунанд ба Федератсияи Россия, чунки билетҳошона мегардонанд ва парвоз ба анҷом намераса. Як бори дигар хотиррасон мекунем, ҳар нафаре ки аз Тоҷикистон ба Турсия рафтаниай ва баъд аз Турсия ба Россия и фикра накунен билет нахарен, чунки парвоз ба анҷом намераса. метавонед ки аз Тоҷикистон прямой ба Россия бирен, вале бисёртар тааллуқ дорад ба нафарҳое ки дар Турсия қарор доранд, дар ҳамунҷа кору фаъолият мекунанд ё ки дар ҳамунҷа дар мондагианд, мехоҳанд ба Россия бираванд. мутаассифона айни ҳол намешава аз Турсия ба Россия билет харида рафта. ба ҳамин хотир агар билетҳо дар фурӯш ҳам боша аз ягон ширкатҳо харидорӣ накунен, то 15 июна сабр кунен, кани чӣ гап мешава. баъдан пас аз 15 июн маълум мешава ки Россия бо Турсия парвозҳоша кушода мекуна ё ки бо маҳкам мемона. баъд мо ба шумо бо видео мекунем, хотиррасон мекунем. ҳамин буд як камтарак маълумот хостем ба шумо бифаҳмонем, чунки бисёре аз нафарҳо ба ҳамин мавзӯъ алоқамандӣ саволҳо пешниҳод мекарданд. Таҷиков нависа: якай сорбо нархи билет $5000 қимат дастнорас аз кай арзон мешавад? илтимос хабарҳо дар бораи арзиши нархи чипта дарёфт кунем муҳим аст. ё $500 навистанӣ бидай хато нависонда ё ки дар ҳақиқат $5000 нависонда. бародари азиз, ягон вақт чипта $5000 шидагӣ набуд ва намешава, лекин агар $500 дар назар дошта бошӣ, фикр мекунам айни ҳол аз $500 дигар арзон намешава. мумкин ки дар моҳҳои оянда арзонтар шава, вале охирон боре ки ҷаласа баргузор гардид дар доираи нархнавои чипта муқаррар кардан нархи билет аз Тоҷикистон ба Россия $500. абдулҳамид нависай: салом алайкум акай сорбон, 10 бор шид менависам, ҷавоб наметаҳед. ман ҳозир дар Москваям, наздикӣ да 2 сол мешава, боз патент кунам, мешава граница набромада продлит кунам. илтимос ҷавоб диҳед. пешакӣ раҳмат, ҷавобша интизорум. бародари азиз, мо дар видеои пештарамон оиди ҳамин суҳбат кардем. касое ки оиди патента продлит кардан савол дошта бошанд, видеои пештарамонро тамошо кунем, мо ҳамаша фаҳмондагием дар уҷа. ва ҷавоб ба саволи худат бародар ки яъне набромада аз граница продлит карда дар ҳоле метавонӣ ки як моҳ пеш аз буд шидани патентат муроҷиат кунӣ ба ФМС ва агар ки ту буд шидагӣ боша аллакай патентат, ту бояд тарки Федератсияи Россия кунӣ ва аз нав дохил бишай, ҳамаи ҳуҷҷатгузори аз сари нав кунӣ. Фирдавс Файзиев нависай: салом бародар Сорбон, ман алимент метиҳам, аз байн камтар дер кардам, надодам, ҳамсарам мара розга додай бе ягон асос. ман метавонам жалоб кунам дар бораи суд. яъне ки дертар дода бошиву пардохт карда бошӣ, и ягон монеаву ягон проблема шидарам наметавонам. вақте ки тра даъват кунам ба суд, мерай ҳолати кора мефаҳмонӣ ва мегӯӣ ки ма пардохт кардагим алимента. давлатзода нависта: инстаграмат чия силкаша парто? инстаграм инами экранда номуш ҳаст бародар.
Афганец 97 нависта. Акай Сорбон дар ягон саволи ман ҷавоб наметӣ. Барои гражданин кадом ҳуҷҷатҳо лозимаи пешакӣ раҳмат. Бародари азиз, интизор шаб махсус видео, махсус барнома дар ин мавзӯъ мекунем, ҳамаша мефаҳмонем. Баҳрулло Муродов нависта. Салом Акай Сорбон, билетҳо Москва гирифта парида мешава. Акай Сорбон ай даҳум прямои Москва рафта мешава. Ай даҳум не мақсад любое число да рафта мешава. Айни ҳол агар ки билет биёбӣ, билет бихарӣ ҳаст рейсо. Бобоҷон нависа. Салом алейкум брат. Ами Узбекистону Тоҷикистон границаи заминӣ шӯй боша. Ман Тоҷикистон метавонам ба мошини худам Узбекистон бирам. Илтимос ҷавоб Тебраҷон. Ман як подписчики худат любое видеота тамошо карда музеи Кирзавой қати лайк меҷавам. Раҳмат барои лайк монданат бародари азиз. ҷумҳурии Узбекистон тасмим гирифт ва дар як ҷаласаи худаш қайд намуд ки рӯзҳои наздик роҳҳои заминӣ кушода карда шаванд ва касое ки аз Россия ба Узбекистон дохили Тоҷикистон шудагиянд, ҳамун шахсиятҳо омада истанд ба роҳи мошинирам ба самолётам омада истанд. Вале аз ҷумҳурии Тоҷикистон агар официально бугӯй ки эълон кардагиянд, оли эълон кардагӣ нестанд официально ки аз Тоҷикистон ба Узбекистон бо тариқи мошин рафта мешава. Вале аз Узбекистон омада мешава айни ҳол. Ҷураева нависад. Салом Акай Сорбон, ман 16 сола ҳастам. Метавонам Россия равам ва бо согласия бе ягон одами мебурдагӣ. маънои гапитра ман нафаҳмидам. яъне ки бе ягон одами мебурдагӣ давернеста ба номи каси рӯӣ мекунанд мақсади гап то бо ҳамроҳи ҳамон одам метавонӣ рафта. Маҳкамова нависад. Ассалому алейкум Акай Сорбон, Москва Хуҷанд мешавад ё ки не? Москва Хуҷанд рейс ҳастад, яъне Ай Россия ба Тоҷикистон шаҳри Хуҷанд рейсҳо ҳастанд. Бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар агар ба миён омад дар комментария саволотона пешниҳод кунед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.